Ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷӣ. Ҳама каса бардуро чихелен, созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Мондаҳои Рамазон бардуро азиз. Ҳама каса хубену хи, зинда бошене. Гӯш кунед ки дар ин авор чи ҳастай? Аппарати фурӯшӣ барои оброрӣ, нахе кола мебуроранд ку, хеле аппарат ҳастай. Хонаҳои заминӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ бисёр рой кардагиане ки як хонаи заминиша нарша гап мезанам, гӯш кунед. 90,000 сомон як хонаи заминияне ки мақсад хонаи зурайда. Мошини фурӯшӣ Toyota Camry 2 ҳастай, як комната квартира 65,000 ҳастай. Анаба бардуро як се хонагай дига квартира ҳастай, нархиш 130,000 сомон бардуро. Ин чизое ма гуфтесам бардуро ягон туш дурӯғ нест. Мардак боре ҳастай. Видеора не ки то охирша тамошо кунен. Аз куҷо хона замин квартира дар кӯрай дар комментария бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хонаҳай, мошинай, квартира чизе ки барои фурӯш дорен ягон бизнесай, метавонен ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен, мо барои харидоро я рекламай созиш мекунем ки шумо дар результат бита. Дӯстони азиз, я дона лайкира биҷиқен, касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки ҳамин хона ё чизои арзон ай даст натен дар канали ма ин кнопкаи подписатсия ку бардуро унамура биҷиқен. Ана ки бардуро видеора то охирша ба ҳазур тамошо мекунем. Рафтеме. дӯстони азиз, пешай хонаҳоро сар кардан як каротки рекламача дорем. Кадоме ки дар Москва ё Московский областда складуда кор мекунен, агар шумо стреч, пленка, ПВД ҳастай, ҳамура метавонед ки бардуро ҷамъ карда, ҳамин бардуре ки номероша мондагиам, ҳам хеле чизора мехаридай дӯстони азиз. Ва кадоме ки дар стройко кор мекунем бардуро, стройкод агар шумо кор кунед, трубои пластика ҳастай ку, унамура метавонед ки ҷамъ кунед, инам якка номероша мондагим, инам якка ҳам хеле чизора мехаридай. Нарша бардуро ва хоҳарои азиз айрои кило зависид мекунам, кило мекаша, чанд килое ки бирояд сумтона нақд метия. Адреси ҳамин бародар территорияи Москва ё Московский областай бардуро. Агар шумо мехоҳед ки маълумоти бештара бигиред, мисол ана чӣ хеле чизора мехара, ина номерои телефонша мондагиам, хай бардуро ман ҳамин маълумот дода тонистам. Номерои телефонаш ҳастай, номерош имо WhatsApp дора. ҳамин хеле чизора бардуро мехаридай. дӯстони азизам, ака навора сар мекунем, бо диққат хишру ака гӯш кунен. Ака аппаратҳои фурӯшӣ барои оброрӣ. дӯстони азиз, нами аппаратҳои десен мақсад ов мебироварда, нами ови мисол баклашкада мехӯри ку, ови арсикола нам хед сода. Ана 5 намуд овҳои ранга доштай, мисол 5 намуд ранг доштай. Сирх, кабут, зард, мисол ови шафтолу, ови олича, ови арсикола нам хед со мебироварда 5 намуд. Аппаратҳои фурӯшине ки мисол касе ки сум дорем бардуро бихарен, чизи хуба ягон я бизнес тайёрайда хулосай гап. Да як рӯз 1000 дона, 2000 дона мебирора. Ов мисол баклашкаи ов 1000-2000 дона мебирора. метавонед ки шумо бихарен да як рӯз мисол на 1000-2000 дона на кола бирорена бифурӯшен. имрӯз пага гарм шудесай ку мисол баъд дар Рамазон ҳамози ов мехӯра вақти гарм шава. қарор дора бардуро дар ноҳияи Варзобай нархша 180,000 сомон мега. 180,000 сомон. Агар хона ё квартира дар шаҳри Душанбе боша, алиш мекна. Номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. баъд бардуро ҳамаш майли 1,200,000 рубл мешидаи, қариб рубл шаёдам бироро. бардурои азизам, ака мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳое ки арзонанда. дӯстони хонаи десен қарор дорад дар шаҳраки Ҳисор, деҳаи Шамбарӣ нависагиай, 7 сотиқ заминда 5 дар хонаи фасон кардагӣ, хонаҳо ремонт дора мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ов светиш ҳастай, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам, берни хонада баня, ҳоҷатхона, кухни, оғили детаҷа дора бардуро дар берни хона. Дарни хона ҳама шароитош ҳастай. Нарша бардуро ва хоҳарои азиз 200,000 сомон мега. 200,000 сомон. Савдо мешава. агар мошинам боша, мисол мошинам битем, болои сумам битен мешида гуфтаги. Мошин қабул мекунем, мошини мисол соз боша гуфтаги. Ана бардуро 1,303,000 рубл мешава. бардуро ина варианти хуб гуфтеса, агар мошин дошта бошен, метавонед ки мошин битен, болои сум битен, ана ҳамин хонара бихарен. ё агар суми нақд дошта бошен 200,000 сомон. дар шаҳри ана шаҳраки Ҳисор, деҳаи Шамбарӣ да будед дӯстони азиз. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. ана ки бардуро мегзарем ва сеюм эълони имрӯза, касе ки квартира харем бардуро, касе ки пул дорен, ина квартира арзона мардак бурая дист натене.
квартира фиши бардуру қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод пеши бозори калонаш дабидай. Сехонага дар яким этаж қарор дорад бардуру хонаҳо калон ихшурай. Ремонт чимёна овсвет ҳаст ҳуҷҷат 100%, вана ҳоҷатхонаш аделнияй. Дӯстони азиз, ҳами квартира десем ба чиза чорашай. ҳами бира сума битева кили табигива бидро зиндагӣ ки харибиш да мактаб, баниса, масҷид, бозори калонам наздик бидай. ҷои зур дада точкаи фасон. Нарша бардуру ва хоҳарои азиз 185,000 сомон мега. савдо мешава. 185,000 сомон. 1,205,000 рубл мешдай. нархи зур айнеки. номерои телефонаш аст, ина номерои поёнгишда WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардурои азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед. мегзарем ба чорум эълони имрӯза, як хонаи арзони дига бовар ки. хонаи фиши бардуро қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлолашда. касе ки бардурои шаҳри Ваҳдатен, ина хонаи арзона марда гӯра диснатен. 6 сотиқ заминда ду дар хона қати веранҷ кардагӣ, ремонташ коробкаи овсвет ҳастай мега, ҳуҷҷатош 100% ай. санг, қим, шебениш овардагӣ ай. қараби ҳами хонада мактаб, баниса, магазин, масҷид ҳастай. точкаи зурда. нарша бардуро ва хоҳарои азиз 90,000 сомон мега. 90,000 сомон. касе харидор бошем бо савдо мешава. 591,000 рубл мешидай. 591,000 рубл. бовар ки ҳамин сум мешид ҳози мехаридимашда. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. касе ки аз шаҳри Душанбе хонаи заминӣ кофтесен, бардурои ина хонаи зура тавсиятон метавон бихарен. хонаи фиши бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Калхози Россия, назди мактаби 75 дабидай. 7 сотиқ заминда 7 дар хонаи хишрӯ кардагӣ, 2 та подвал, 2 та кухни, 2 та вана дора. даруни хонаҳо бардуро ремонт кардагиай, овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош қарор ва техпаспорт дора мега. гирди хона маҳкамай, беринда ҳоҷатхона доштай. нарша бардуро ва хоҳарои азиз $62,000 мега. $62,000. хонахари аниқ бошем бардуро бо савдо мешава. номерои телефон шамондагим, номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияшда имо WhatsApp дора. занг зада бардуро маълумоти бештара бигирен. шаҳри Душанбе, Калхози Россия, назди мактаби 75 дабдай бардуро ҳами хона. $62,000 чӣ хеле гуфтам. номерош аст, занг бизанен. бисёр вақт видео мекунем, ба бардуро менависанд ки акамо хонахарам нестем, мене ки барои суханои ширин медорем видеота тамошо мекунем. бардуре ки хонахар нестен, ина марҳамат ана мошин бихарен да. Toyota Camry бардуро соли баромадаш 2009 сӯзишвориш бензин, объёматораш 2.4 литр, коробка автомат ай. мошин бардуро дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. инами навакак яксола ана ҳуҷҷати танировкаш кардагиян. қарор дора бардуро дар пойтахт дар шаҳри Душанбе, нархша 85,000 сомон мега. срочни бардуро пулш дар корай, бо як бор дига мегум тон 85,000 сомон мега, савдо мешава. 563,000 рубл мешава. касе ки бардуро пул доре нуқай намешидай. номерои телефонаш аст, занг бизанен, мардак боре мошини хуба бихарен, 1 сол қатагӣ кунен. ҳуҷҷат танировка 1 сола дора. занг бизанен бешухӣ. бардурои азиз, ина квартираи арзон аз шаҳри Душанбе бихарем бешухӣ. нархи зурай. квартира фиши бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши бозори Корвон ва Саховат, точкаи зурда. гипраземан бардуро қарибай. духонага дар яким этаж қарор дорад, 50 квадратни метр. ремонт кардагия бардуро овсвет ҳаст, ҳуҷҷат 100%. бардурои азиз, ҳами квартира десем ба чиза чорашай. шифонер, қолин, парда, люстра, кондитсионер, термос. соҳиби хона гуфтагия ки агар муомилаи хушрӯ куна, ҳама чизоша мемонем места дар ҳами квартира. нарша бардуро ва хоҳарои азиз 320,000 сомон мега. савдо мешава. агар хонаи заминӣ дар шаҳри Душанбе ҳам боша, алиш мекуна бардуро. ё 320,000 сомон бардуро мефурӯшаш, ё ана хонаи замин дар шаҳри Душанбе боша, алиш мекадай. 2,114,000 рубл мешдай. харидорои аниқ занг бизанен. бардурои азиз, монда набошен, мегзарем ба 8 эълони имрӯза. як дона лайкира бишхен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. бардурои азиз, хонаи десен заминаи қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Зайнобобод, назди кирпичзавод. 8 сотиқ заминда 3 дар хонаи барак кардагӣ, ремонтиш миёна, овсвет ҳаст, ҳуҷҷат 100%. гирди хона бардуро маҳкам ай. оғил кухни ана 3 дар хонаи дига, ёш бардуро нопурра бидай. нарша бардуро ва хоҳарои азиз 390,000 сомон мега.
390,000 сомон бардуру мега савдо мешава. 2,492,000 рубл меште бардуру. дар ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати Зайнабобод назди ҳами кирпичзаводиш дабудай. номери телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. ба ёдтон боша бардуру аввали видеода гуфтам ки квартираи арзон астаи 65,000 сомон бовар накардена ба фикрам. ана ки бардуру бовар кинен. Квартира фиши бардуру қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, як хонага дар 3 этаж қарор дорад 18 квадратни метр. Квадраш бардуру хай камтарак буда 18 квадратни метр дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд буда бардуру. Домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира бардуру маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки шаҳри Хуҷанд ай. нарша бардуру ва хӯрои азиз чӣ хеле гуфтам 65,000 сомон мега. 433,000 рубл мешидай бардуру. касе ки ай шаҳри Хуҷанд квартира дар корайтона, ина занг бизанен, номерои телефонаш аст, маълумоти бештара бигирен. бардурои азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. бисёр вақт видео мекунем ба бардуро менависанд ки ана бардуро бисёр шаҳри Тоҷикистон тамошо мекунанд, бисёр шаҳри Россия тамошо мекунанд, мегӯянд ки аз ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ квартираи арзон чӣ ба намемонӣ. бардурои азиз аи тарафо мода камтарак роҳӣ мекунанд, лекин ина ма якта ёфтам бардуро квартираи фушиай қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, номи пешинаш Кӯйбеш ай касе намедона. се хонага дар 1 этаж қарор дорад 50 квадратни метр ай. домои пешинаи бардуро хонара без ремонт коробка гуфтагия, мумкин ки ремонташ миёна боша бардуро. хай бардуро мисол номерои телефонаш ҳаст, бо занг зада мепарсем мисол состоянии квартирара. нархша 130,000 сомон мега. 867,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардурои азиз мода набошен, мегзарем ба 11 эълони имрӯза бо як квартираи арзони дига. бардурои азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахта, як хонага дар 5 этаж қарор дорад 44 квадратни метр, райони Шоҳмансур. дом бардуро навастройка будай, хона без ремонт коробка. хай бо мисол дастурат маълум ай ки без ремонт коробка будай. соҳиби квартира бардуро бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки дар 9 километр пеши масҷиди Мавлонода. нарша бардуро ва хӯрои азиз 138,000 сомон мега. таргават обмен мекадай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. хона бардуро коробка без ремонт ай. занг бизанед. бардурои азиз ака мегзарем ба ҳам комментариҳои фасонтон да. эй бовар ки и комментариҳоро охи мисол мегум ки намонам да ҳами видео, охи чӣ хел намемониш эй. оли нохонда мемри ай хандара. нависае ки салом алейкум ака, як саволи мара бихон, ҷавоба ждат дорам нависагиай. аввал мирх тавалишдагия ё тхм? ман ҳами фикр кардам бардуро, мисол аввал мирх тавалишдагия ё тхм тавалишдагия, ростига ман наёфтамаш ҳами савола. ку дар комментария бинависем бардуро, мумкин шумо биёвен ҳами савола, не ки ман мурдам ай хандараи савола нигоҳ ку охи. бародари дигари мо навистае ки ана сағира додари Исмати Ислом набоши бо. додари Исмати Ислом мега набоши бо. додари Исмати Ислом. Исмати Ислом ки боша? я блогера, хеле кам-кам шӯхӣ мекуна, кам-кам тари чӣ мекуна, видеои хеле хандовар. баъдан хеле бисёр ҳақорат мекуна. лекин мара ҳақорат намекунан, қавдама намедонам барои чӣ. навистагия ки ба пеш. гап нест акай Рамазон зинда бошӣ. фақат ба пеш, шуморам ба пеш, ҳама ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. як хел вақт ягон хона махулум мешава, ба бардуро мегум ки била сум мешид ҳози мехаридамаш. ба бародар нависае ки ана ту пули хонара кор кунӣ мега, ту пули хонара кор кунӣ, блогерира бас нак мега. нигоҳ ку охи нависае ки ту пули хонарам кор кунӣ, блогерира бас нак. ай рекламатон хона мехара мега. зинда бошӣ бародар, гап нест. ман фақат ҳами ҳаракат мекунам ки хонаҳои арзон реклама кунам, ҳами ту бародар бихани хонаҳои арзона ва бисёри бародаро ҳам бихара. бисёр дар Тоҷикистон тамошо мекунем, бисёр дар ғарибӣ тамошо мекунем. ҳамат илоим соҳиби хона шавем. дӯстони азиз, хайрам хеле комментариҳои фасонтона хондум, аз куҷое ки хона роҳӣ кардан, аз куҷое ки мошин роҳӣ кардан, аз куҷое ки квартираҳои арзон роҳӣ кардан. ман ҳаракат кардам бародаро барои шуморо монтаж карда, мисол нархошо нагуфтам. бардурои азиз, агар имконият боша барои меҳнатҳои мо лайкора биҷихен, ҳами видеора имо WhatsApp чи сайте дорем, падилитса кунен, бо зури бад мешавад да.
ягон бехона соҳиби хона шава и савобшон шумода мераса ҳаммадам иншолло мумкин ки бираса савобаш ҳаммада ҳам шумода. Бардури азиз, касе ки то охири видеоро тамошо кард дар комментар рақами 5 бинависед, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем. Ва бардури азиз, ана то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад, дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошем. Бардуру гапа бисёр намекунем. Хайр.